салом дӯстон, бо шумо барномаи матрица ва ман Илҳом Бобоев. Нахуст сароси марказӣ барнома барои ҷавонон ки дар бораи хизматрасониҳои интернетӣ, гаджетҳо ва одамоне нақл мекунад ки ҳама инҳоро фикр карда мебароянду барои истифода бурдан пешниҳод менамояд. ҳамкори лоиҳаи матрица ширкати Тисел аст. Ширкати Тисел баҳри муштариён бастаи муфиди интернетии G+-ро пешниҳод менамояд. ҳангоми пайваст намудани бастаи G+ ба шумо 2 маротиба бештар трафики интернетӣ бо ҳамон нарх пешниҳод мегардад. акнун трафик дар бастаҳо ба шабу рӯз баробар тақсим карда шуданд. яъне ҳангоми пайваст намудани бастаи G+ 1000 мегабайт рӯзона ва 1000 мегабайт шабона интернет пешниҳод мегардад. бо ширкати Тисел боз ҳам бештар интернети баландсуръат. имрӯз дар матрица роҳбалади нав ба сайёҳони хориҷӣ дар тоҷикистон бо ҳамкории ширкати Тисел. функсияҳои пинҳонии Android дар лайфхаки матрица. олимон барои идораи хоб таҷҳизотеро коркард намуданд. бо матрица ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. олимон барои идораи хоб таҷҳизотеро кор карда намуданд ва онҳо маълумот медиҳанд ки сохти таҷҳизот хело сода мебошад. агар бо забони илмӣ сухан кунем, ин таҷҳизот давомнокии гипногогияро дароз мекунад. ин чӣ гуна ҳолат аст? ин ҳолате мебошад ки инсон байни бедорӣ ва хоб қарор дораду эҳсоси овозӣ ва ё биноиро эҳсос менамояд. то соли 2075 инсоният дар биёбон зиндагӣ хоҳад кард. Стив Вазняк, ҳаммуассиси ширкати бонуфузи ҷаҳонии Apple мебошад, пешгоҳиҳои худро то соли 2075 иброз намуд. ӯ чунин меҳисобад ки инсоният то он замон дар биёбон хоҳад зист. дар ин бора оҷонси иттилоотии Лентару хабар медиҳад. муайян шуд ки мошинаҳои паррон ҳоло барои гирифтани ҷойи нақлиётҳои муқаррарии шаҳрӣ наметавонанд. аз ин ро проблемаи тиққаю тамбашавӣ, яъне ба истлоҳ пробкаҳо дар шаҳр ҳамоно боқӣ мемонад. муҳандиси ширкати Dayher Insight роҳи ин мушкилиро ёфтааст. ин ва дигар маълумотҳои ҷолиби олами хай-тек дар дайҷести матрица бо ҳамкории ширкати Тисел. шабакаи иҷтимоии Facebook ба наздикӣ нақша дорад хизматрасонии шахсии шиносшавиро фаъол намояд. дар ин бора сардори шабака Марк Цукерберг дар конфронси F8 маълумот дод. менависад Reuters. дар Facebook 200 миллион худро танҳо менаманд. аз ин сабаб дар ин раванд моро корҳои бисёр интизор аст, қайд намуд ӯ. мутаассифона ягон санаи дақиқро Цукерберг муайян накард, лекин бино ба гуфтаи мутахассиси ширкат Крис Кокс, ин шояд моҳҳои наздик ба амал ояд. дар асоси ин хабар гуфта мешавад, ки саҳмияи Facebook тақрибан ба 1.1% боло рафтанд. олимон барои идораи хоб таҷҳизотеро коркард намуданд. сохти таҷҳизоти дормиё сода мебошад. он аз санҷандаи тапиши дил ва сенсори мушоҳидавии мушакҳо иборат мебошад. агар бо забони илмӣ сухан кунем, дормиё давомнокии гипногогияро дароз мекунад. ин ҳолате мебошад, ки инсон байни бедорӣ ва хоб қарор дораду метавонад хаёлҳои овозӣ ва биноиро эҳсос намояд. таъсири аввалини дормиёро дар ихтиёриён санҷиданд. он аз дастпӯши санҷандадор ва электроэнсефалограф иборат буд, ки ҳолати майнаи сарро сабт менамуд. инчунин дар таҷриба роботе иштирок мекард, ки ҳангоми ба хоб рафтани иштирокчӣ калимаи калидиро мешунавонид. ихтиёриён дар ҳолати гипногогӣ ба саволҳои робот ҷавоб мегуфтанд. дар ҳоле ки на ҳамаи ҷавобҳои худро дар хотир доранд, ҳамаашон намуди дар пешашон бударо дида тавонистанд. ба гуфти олимон, ин собит мекунад, ки дормиё метавонад хоби кӯтоҳмуддатро идора намояд. гамшой кроссовка аз сақич. ташкилоти шаҳрии Амстердам, тарроҳи либосҳои Expedit Wear ва ширкати Gumdrop барои тоза намудани Амстердам муттаҳид шуданд. онҳо аз кӯчаҳо сақичҳои истифодашударо ҷамъ намуда барои сохтани кроссовкаҳо коркард менамоянд. бино ба маълумоти ширкати Gumdrop, ҳамасола дар пайрораҳои Амстердам тақрибан 1 миллион килограмм сақичи истифодашуда мепартоянд. сақичҳои муосир дар асоси каучуки синтетикӣ, ки назар ба табииашон арзон буда, тариқи биологӣ вайрон намешаванд. аз ин сабаб тоза кардани кӯчаҳо аз сақич муҳим аст. ин бошад маблағи зиёдро талаб мекунад, баъзан ҳатто аз худи сақичгарон.
ширкати гамдроп сиқичҳои аз кӯча ҷамъ шударо ба каучук табдил дода, аз он барои кроссовкаҳои гамшой истифода мебаранд. 1 килограмми сиқич барои 4 ҷуфти пойафзол кифоягӣ мекунад. дар оянда созандагони кроссовкаҳои сиқичӣ нақша доранд хизматрасонии пулакии ивази таги пойафзолро ба роҳ монанд, то истифодабарандагон барои кроссовкаи нав маблағашонро сарф накунанд. пойафзол дар рангҳои гулобӣ, сиёҳ ва сурх ба фурӯш баромадааст. нархи он 190 евро ё он ки тақрибан 2062 сомониро ташкил медиҳад. ҳаҷми нав, имкониятҳои нав. ба ҳамаи ин дар бастаҳои интернети нави G+ аз Tisel акнун интернет 2 маротиба зиёдтар мешавад. рӯзона истифода баро, шабона ҳамон қадари дигар ба даст ор. дар ҷаҳони интернет фаъолтарин бош. маълумоти муфассал бо рақами 970 ё дар сомонаи tisel.tj. бастаи интернети нави G+ аз Tisel. ҳаҷми зиёдтар, имконияти зиёдтар. ҳоло бошад бахши лайфхакҳои матриса. биёед ҳамроҳ тамошо мекунем ки ҳамкори мо Дмитрий Беликов боз кадом маслиҳатҳои муфиди хайтякиро дарёфт намудааст. Всем привет! Вас приветствует рубрика «Лайфхак» в программе «Матрица». В студии ведущий Дима Райл. Сегодня мы расскажем о 9 скрытых фишках в системе Android. Все эти функции доступны с Android 7.0 Nougat. Использовав эти фишки, вы сможете увеличить свою работоспособность с телефоном. В общем, погнали! Первая фишка – разделение экрана в одно нажатие. Для быстрого перехода в режим одновременной работы с несколькими приложениями необходимо лишь зажать на экранную кнопку многозадачности. Активное приложение при этом будет перемещено в верхнее окно, а в нижнем вы сможете развернуть другое. На некоторых устройствах разделение можно выполнять зажатием и перетаскиванием эскиза приложения в меню многозадачности. А теперь финт с быстрым переходом между приложениями. Быстро переключиться между двумя последними приложениями можно двойным нажатием на кнопку многозадачности. Активное приложение будет сменяться тем, которое было открыто до него. А вот быстро перейти к настройке Bluetooth соединения, Wi-Fi или звукового профиля можно простым зажатием соответствующей иконки в шторке. Это актуально для любого элемента в списке быстрых настроек. А теперь перейдем к браузеру Chrome. В браузере Chrome перейти к эскизам открытых вкладок можно не только нажатием на цифру справа от поисковой строки, но и простым свайпом вниз от этой же панели ввода. Свайпы вбок по адресной панели позволяют переходить от одной вкладки к другой. Также во многих приложениях выбрать опцию из меню, выпадающего при нажатии на троеточие, можно одним простым жестом. Для этого нужно лишь медленно свайпнуть от этого троеточия вниз и, не открывая палец, остановиться на нужном пункте. Кому-то такой способ может показаться более удобным. В Google картах стандартную ориентацию, когда север сверху, а юг снизу, легко можно поменять. Необходимо лишь коснуться экрана двумя пальцами и повернуть их вместе по часовой или же против часовой стрелки. Также на картах Google можно менять и угол обзора. Для этого необходимо коснуться экрана двумя пальцами и свайпнуть ими наверх. Обычно для масштабирования карт используется двухпальцевый жест, но также делать это можно и иным способом. Нужно дважды тапнуть по экрану и после второго касания не отрывать палец, а провести им вверх или вниз для отдаления или приближения. Ну и последнее. Избавиться от черных полос при просмотре YouTube видео на экранах с соотношением сторон 18:9 можно простым жестом масштабирования. То есть нужно просто развести два пальца. При этом небольшая часть видео по краям все же обрежется. Но это не критично, но все-таки учитывать стоит. Это были наши лайфхаки в программе «Матрица». С вами был Дима Райл, берегите себя, до скорых встреч. дар тоҷикистон симкорти махсусеро омода намуданд ки ба сайёҳони хориҷӣ ба ҳайси роҳбалад хидмат менамояд. дар ин симкорт тамоми маълумот дар бораи маконҳои таърихӣ ва меҳмонхонаҳо ҷойгир карда шудааст.
I could put in my phone. I would find that very helpful. اطلاعات ضروری در تلفنم برای من سیاح خیلی مهم است. مثلا بدون پرسیدن نفری میدونم که نقطه مبادله اسعار در کجاست و نزدیکترین تاکسی در کجا قرار دارد، یا درباره موضع جایگیرشوی هم معلومات میگیرم، یا با شرکت‌های سیاحی برای کمک در تماس میشوم. андея касим аз амрикост ва ҳар сол ба кишваре саёҳат мекунад. баъд аз тамошои останаву бишкек чанд рӯз боз дар душанбе қарор дорад. мегӯяд барои як саёҳ доштани маълумоти зарурӣ дар телефони ҳамроҳ бисёр зарур аст, хусусан дар кишваре мисли тоҷикистон ки на ҳар як сокини маҳаллӣ забони англисиро мефаҳмад. дар ин баста симкорте аст ки айнан маълумоти зарурӣ барои андея касимро дар худ дорад. ин як хизматрасонии ҷадид барои саёҳон аст. дар муаррифии ин симкортҳои нав дар душанбе гуфтанд ки фаъол намудани он ба таври худкор 50 дақиқа суҳбати ройгон, 100 мегабайт интернет ва 150 паёмакро дар худ дорад. ин симкортҳо ба меҳмонон аз ҷониби ширкати саёҳӣ тӯҳфа мешавад. ин симкортҳо бо 3 забон таҳия шуданд ва ҳангоми фаъол гардонидан дилхоҳ саёҳе ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф меорад, ҳангоми фаъол намудани симкортҳо SMS паёмакҳо бо 3 забон дар бораи ҷумҳурии Тоҷикистон, меҳмонхонаҳо, ширкатҳои хизматрасонии нақлиётӣ рӯи экран мебароянд ва саёҳон метавонанд аз ин хизматрасониҳо ба таври васеъ истифода баранд. дар тоҷикистон ин нахустин таҷриба аст ва барои беҳтар шудани вазъи сайёҳӣ ва ҷалби бештари онҳо равона шудааст. масъулони ширкатҳои сайёҳӣ мегӯянд, ҳарчанд ин симкортҳо кори сайёҳону ширкатҳоро осон мекунад, вале наметавонад ҷойгузини роҳбалад бошад. Все это сделано для удобства и, естественно. ҳамаи ин барои баровардани ниёзҳои ҷаҳонгардон ва соли рушди сайёҳӣ сохта шудааст. ҷойгузин шудани роҳбаладон, ман фикр мекунам ҳеҷ чиз роҳбаладро иваз намекунад. ин танҳо маълумоти зарурӣ ки кори сайёҳро осон кунад. ин иқдом хуб аст барои рушди ҷаҳонгардӣ дар Тоҷикистон. Туризма в Таҷикистоне. соли 2018 дар тоҷикистон соли сайёҳӣ ва рушди ҳунарҳои мардумӣ эълон шудааст. арзёбиҳои созмонҳои байналмилалӣ ва дохилӣ нишон медиҳад ки таваҷҷӯҳи сайёҳон барои саёҳат ба Тоҷикистон дар солҳои ахир зиёд шудааст. соли гузашта беш аз 430 000 сайёҳ аз 146 кишвар ба Тоҷикистон омаданд. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи матрица ба поён мерасад. агар шумо чизеро нафаҳмидед ва ё онро дар телефонатон сабт карда натавонистед, роҳ афтода нашавед. ҳамаи ин маълумотҳоро шумо метавонед дар медиапортали тирозбахши матрикс ки бо ҳамкории ширкати TCL омода карда шудааст тамошо кунед ва ё ин ки хонед. бори дигар хотиррасон менамоем ки ҳамкори барномаи матрица ширкати TCL аст. ширкати TCL баҳри муштариён басаи муфиди интернетии G+ро пешниҳод менамояд. ҳангоми пайваст мудани басаи G+ ба шумо 2 маротиба бештар трафики интернетӣ бо ҳамон нарх пешниҳод мекардад. акнун трафик дар бастаҳо ба шаб-рӯз баробар тақсим карда мешаванд. яъне ҳангоми пайваст мудани басаи G+ 1000 мегабайт рӯзона ва 1000 мегабайт шабона интернет пешниҳод мекардад. бо TCL боз ҳам бештар интернети баландсурат. то ин дам бо шумо будам дар барномаи матрица рови Илҳом Бобоев. то барномаи навбатӣ, худо нигаҳбон.